ҳамдорон азиз, салом алейкум. имрӯз 12 май соли 2025 мебошад. қарор дорем дар шаҳри Исфара ва ҳозир навор гирифта шудам як боғи олу, сиёҳ олу. ман ҳамин олуҳое ки ин олушон 3 сола мебошад. ман ҳамин боғи сангро, замини сангро дидед, олуи сенли кардам. анамин олу сиёҳ олу аст. ин хушк мешавад бо истифода аз оби қатрагӣ. ана ин лула, яъне шланги оби қатрагӣ рафтагӣ аз ҳамон тараф мебиёяд. инҷа як 20 гектар ҳамхел сиёҳ олу ҳаст. сиёҳ олу ҳаст ҳамхел. мана ин меваҳояш. бинӯяд боғи нағз, боғи зур. ҳола меҳнат дар кор дар ин камтара ки олуҳо тезтар калон шаванду бисёр меватиҳанд. ғизо бисёр дар кор дар ин замини беғизо, ин замини сангло ғизо надорад. сангу қум инҷа пору бисёр андохтан дар кор. ба воситаи оби қатрагӣ ғизоҳо равон кардан дар кор, то ин ки ин олу ҳарчи тезтар калон шаваду ҳарчи тезтар бисёртар бор тиҳад, хушк мева шуда ба фурӯш равад. ана ҳамҷорони азиз, ин як 20 гектар 30 гектар ҳамхел сиёҳ олу боғ кардагӣ бо истифода аз оби қатрагӣ дар замини беҳосили сангдор. дидед, санг ҳамаш инҷа санг. мана ҳама санг. ин хеле замина дар вилояти Хатлон фикр намекунам ки он кас обод кунад, чунки заминҳои тарафи вилояти Хатлон гӯшт замин, зур замин, лаҳм замин, хай онҷуда меҳнати бисёр мекунанд. онам бечоро ҳозир боғ бисёр шудааст, меваҳои бисёр хуш лазиз мекунанд. ҳамдиёрони азиз, мана ҳамхел боғ кардан мумкин бо истифода аз оби қатрагӣ дар заминҳои корношоям. дар паноҳи худо бошед, боғҳо обод кунед, обод шавед, бой шавед, зиндагонатонро дуруст кунед.